Салом алейкум бародарон. Хелен созен ама касатинҷи ана вирус набори набати мо ба клиентики 300 дона кучад рӯи кадагиян амуна тайёр кадасе. Инҷада 30 донай, инҷада 30 донай, инҷада гидета 70 донай. Бо он парада амастай. Ин кучатои мо навш фте мебошанд. Мақсад касе ки дар ин кучато дар кора ин ғафсешонам. ғафси баъдам мақсад ино камш 3 метр набошад 2 метр то 4 метр ин кучатои мо. Навшон FT мебошанд. Кучато кам мондестай мақсад где-то 2000-1500 куча мондагия ин. Мақсад то 1 апрел вақт ҳастай метонем шинонем. Ба ғайр аз ин бо қаламчо да заказ мегирем. Қаламчои нестадагӣ, простоиш ҳамашон бо нархи дастрас. Ягон проблема нестай. Деҳқононро мақсад поддержкаш мекунем. Ба ғайр аз ин мақсад сортои FT, M1, 95, 01 ҳамаи намудои сортош дорем. Ба наздики 1 апрел сар карда бо стаканчик дар ниҳоло мешавад. Урам насиб кунад ба фурӯш мебурем. Урам бо нархи дастрас. Акнун як бор чиёра худи кучатора нишон метем. Як ба худтон шур бинениш кучатора. Ай кучатои ғафси калони калонай. Ай кучатои ғафси ҳамашон ино фте ай фте. Инҷада бо гета 70 дона ҳастай. Кама 40 дона башкам. Инҷада ҳариатиста 30-таги 40-таги бурдаги пура инҷада телефон номеро шаба навистем. Иштам 3 одам да бояд рӯй кунем. Мақсад мо да алоқа буроен чанд донае ки бошад кучатон рӯй мекунем, проблема нестай. Плюс қаламчошон мо да тока ба воситаи WhatsApp алоқа буроен. Номеро мо ҳастай дар рӯи экран мебуроремшон. Саломат бошен, сарбаланд бошен. Бо як бор дига хотиррасон мекунем ки любой точкаи Тоҷикистон фарқ надорад қаламчаи кучатай ниҳолай рӯитон мекунем. Лиш фаҳми клиентҳо давол нешаванд, розӣ бошанд басай. Саломат бошен, сарбаланд бошен. Касе ки меҳмонай дар канал, касе ки меҳмонай обязательно подписаться кунед. Бо касе ки мақсад оли подписаться кардагай ҳар дафъа ҳамин лайка бичакан ки без сумайку мақсад я поддержка кунед.